Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar aziz, xush omading. Sabr sabr ریشکی خوش آمدی برادر عزیز. و علیکم سلام. اولیاءی در آلمان خوش آمدید برادر عزیز. دنیای آلمان و علیکم سلام خوش آمدید. تنجاکن دوستای عزیز، سلامتیتون خوبه؟ چه حال دارین؟ شکرانه الله. صبر ریشکی کلی دودگیم تا. نه اکای فخرالدین اومده. سلام علیکم اکا جان، سازی چینجی؟ سلامتیت خوبه اکا؟ خوش آمده همه کسا دوستای عزیز، زنده باشین. همه کسا لایک بشکین، کسی نو آماده خوش آمده. در درو چول کس شبه سازی تینجی همه تینجی شکرانه الله کردم. همین نو خونه در آمدم، گفتم یا پخش مستقیم کنم قطعی برگزار صحبت کنم. و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. امی عایشه خوش آمده. همه تینجی شکرانه الله. شما چه خیلی دوستای عزیز، همه کسا سودین 6 نفره در پخش مستقیم. نه این کانال یه اپا، کانال یه مادر عزیز. کانال کم کم من پیش میبرم افیروشو. کانال من همون کانال هنر و طبیعت من چند قشو دوا و افیر نبرومده استم. بردارم نفره سیلکه میمونن، چشون کنه پس کنه کانالاشون دا دستگیری طور میکنن شاید. فهمو.
گفتم دنیای ارمان میگه که من دانه شدی من شو شده بودم. الیت تبخ شمادم. و علیکم السلام. خوش آمدید دوستای عزیز. برادر عزیز، دیروز در پخش مستقیم همین کانال کازان تجیده برای فرزند یک مادر عزیز برای معالجهش مبلغ جمع سپردیم. اگر به خاطرتون باشه نفرایی که دینه بدین، الحمدلله خدا را شکر 3000 روبل جمع کردیم. برادر عزیز 3000 روبل جمع کردیم. امروز صبحی بر وقت خستم рафтем кӯдака назороти духтур гузарондем. то ҳами чиғота то ҳами пахши мустақим кардамо дамо гӯем дамо духтур будем гӯем духтурам неу ҳисоби гӯем духтур рафтем. бояд духтур мерафтем, поликлиника мерафтем, оно чӣ бидиҳанд, рӯйхатное бидиҳанд. хулоса гуфт дар хона принимат мекунам, биё хубуш хона. ҳамин кучманчи бори гӯем ҳамирӯз дуроз гаштем. ҳар шукри худо кор нобуд шуд. бурдем кӯдака нишон додем, якми аташда бурдем нишон додем. гуфта ки ман духтури пӯст нестам, духтури пӯст бар. баъд номери телефони духтури пӯста дод. гуфтем занг мезанам, гуфтам мерам, номери телефона дод, занг мезанам, гуфтам мерам пешки. гуфта ки ман нестам, я занак буда, ман нестам, ямо пас мебиём. бо духтуре ки пеш якум ронда гуфтам ки ин намебардора ки гуфт тагда дирни шаҳр будагира дирик расондар будагира рақамошро метем то вая занг зад. вайша занг задем, дар ҷои корш набуда, гуфт хона давом, хонаам биёй, гуфт принимат мекунам. хулоса ба хонааш рафтем. кӯдака дид хеле доруву даво нависондак шуд.
кӯдака гӯем дар даруни кӯдак чӣ намуд кир мебудай, ҳам мисол сари кӯдак да захм шудай айму зарари ҳаму кир, ҳам гӯем асабҳои кӯдак да кора карай, кӯдак на шав ходуро на рӯз. Хулоса назарчи нависонда гуфта ки ҳатман ҳам массаж нависондак шавад, ҳам мазз нависондак шавад, ҳам таблетка нависондак шавад. Хулоса нависонда гуфт ҳаминора тӯли 2-3 моҳ ҳамина харе мисол кинен бо донаи каду чӣ чизоро нависондак шакарочи ай ширинӣ хӯрдан парҳезиш карда. Хулоса иншоаллоҳ агар ҳами чиёро кина гуфт, худо хоста бошад солим мешавад. Баъд не толка кӯдака гуфт барои табобатиш, ҳам кӯдака гуфт табобат кун, ҳам модарша гуфт, ҳам падарша. Ҳар сешон бояд табобат кунанд, барое ки агар кӯдак тоқагӣ табобат кунад, бо солим мешавад, бо гашта бо мегузараша ҳамин. Бо мисол барое ки ай тарафи падару модараш омодагӣ аша, кӯдакиша гӯем солим тавр шуда набудай кӯдакиша, хеле гузашта ба пайдо шудаи захм. Пушти кали кӯдак, бародари азиз, сохти тухми лиқ борин хеле лиқ мешавад. Лиқшидагӣ бори мелиқсав, мӯи сари кӯдака резондестай, оста паҳн шудестай. Ва алайкум ассалом. саломат бошед модар, тизе саломат бошед. хулоса аку табобатша сар кунад, бо результатша мебинем. Результатша иншоаллоҳ мебинем. бародаро ба ин шавак бовар кунед, ягон гурам пешравӣ карда намешавад. Бовар кунеда дӯстои азиз. Ман шуморо намедонам ку ман ҳами хеле шуда ҳами шавак намекунам, хеле шуда, бисёр вақт шудагиай. Бовар кунед хаста намешед шумо бародарои азиз. ҳами шавак мекунем мегрезанд. Чӣ дар кораем хеле шавак карданатон? Наворои тенҷ кунед, наворои хуб кунед, партоен каналтонда ҳаму обуначӣ, ҳаму гӯем аъзои канал мешидагитон худаш мебиёяд ҳаму обуначӣ. Хеле обуначӣ ҷамъ мекунед, ин обуначиро ҷамъ мекардаги шумо активни нестем бародарои азиз. Ҳастанд нафарош ки хабар мегиранд, мисол ҳастанд нафаре ки ҳазорҳо нафар да обуна шудагиай, наметавонад ҳар яки моро хабар гирад, ҳар яки мо шуморо ин ман мисол ман успед намекунам. Ман некем ака тӯли 22 рӯз хоб будум, касал хоб будум. Бисёри одамо нависонданд ма ки чӯ ба хабар намегирӣ, хай ҳами хелай. Баъд ҳам сайти имо да бисёрш поделиться мекунам. Ман иморо удалят кардагим, имо надорум, WhatsApp фақат дорум, тамом. WhatsApp, Facebook дорум. барои ҳамин хитона бародарои азиз, азоб натиҳед, наворои хуб кунед, наворои тенҷ кунед, наворои активни кунед. ҳамин подписчик наворта тамошо мекунад мебиёяд. Подписчика ба маҷбурӣ оварда намешавад. иҷода баъзе вақтҳо мешавад дар дигар каналҳо мебинем, барои подписчик ҷамъ кардан, як подписчик ҷамъ кардасиян, яке мебинӣ ки қати бародаро якдигаршон қати ҷанг шуданд. Ман намедонам чӣ намерасатона бародарои азиз, барои ҳамин обуна шудан, барои ягон силка пилка мондан ҷанг мешинед, ғавғо мебардоред. ин ягон ҳалли ягон мушкилеро ҳал намекунад. ин хеле бародарои азиз, кӯшиш кунед, бо мегӯем ки наворои тенҷ кунед, наворои бақувват кунед, я наворе кунед ки дар ҷомеа фоида биёрад. бародарои азиз, бо беҳтаринош мешавад. баъд ози хитон аҳамият додагиҳо бародарои азиз, мардуми имон фақат ҳақораду дашномо нағз мебинанд. вақте ки як кас ҳақораду дашном кунӣ, против як кас хези бурӯи навор кунӣ, мардуми мо мебиёнд обуна мешаванд, қарсак мезананд, бо
обуна мешаванд, ждат мекунанд, интизор мешаванд навор таки фардо ҳамин одам навор мекарда боша. Бардори азиз, бо кира ҳақорат мекарда боша, бо против ки гав мезада боша. Рост раҳмат ба падарет. бо муқобили ки гав мезада боша, бо кира ҳақороти дашном мекарда боша. ана хеле нағз мебинанд. мардуми ё конкурскунонро нағз мебинанд, нафарое ки ба ҷомеа залал мебиёранд, нафарое ки маблағи ҳалолу покиза кор мекунанд, дар ҳамин корҳои фасод гӯем шомиланд, мардум ба мардумфиребида машғуланд. ана он нафарро нағз мебинанд. не хеле одаморо нағз мебинанд. я аллоҳ. баъд моли ҳаромо мегӯянд, моле ки ҳаром карда шуда, баъд мегӯянд ошуд шава, ай шири модарат ҳалол. ина бардори азиз, ина муъмину мусалмон будани мо. моли ҳарома мега ки аз шири модарат ҳалол. шири модаре ки то 2 сола мехӯранд, то 2 солагишона мехӯранд, шири ҳалолу покизаи модара ба моли ҳароме ки аз ҳаром омадагия ҳаром кардаи, мисол аллоҳ мисол амина хамр гуфтагия, мисол дар Қуръон ин ҳарома, мисол ҳаромш кардагия моли ҳарома аз шири модар ҳалол медонанд. бо ҳамин хеле шеърои нар мегӯяд, касет мебури ай шири модарат ҳалол буд. охир ай сарат мон ҳамун моли ҳаромут, бо наход то ҳамин шири модарат бо боло дони ҳамин моли ҳарома. машоаллоh. Саломат бошед. Озбек литон метем арчазор. Озик литон метем иншоаллоh. Кадоме да клип дар кора гап занем метем, тона силкои каналотон монен дастгирӣ кунен якдигаратон. Фақат кӯшиш кунен якдигартон маҷбур накунен. Мисол фалони шудум та гуфт, аммо фалони ақл дошта боша, номша бина, фалони подписатсият мекуна. яке маҷбур накунед, якдигартонро беҳтарин мешавад. баъзе вақтҳо баъд ман шудум туда туманда нашудӣ. шумо агар шудешона нигоҳ кунед, навораи хуб дошта бошад, навораи диққатҷалбкунанда, навораи гӯем фоидаоваранда бошад. агар ягон мисол дар ҷомеа ягон фоида мерасонад, ягон чи ба худ мекунӣ, ту подписатсия накунед навори ва ай канали ва каналаша тамошо кун, подписатсия кун, тамошо кун, ягон чи бо меомӯзӣ мисол ай канали одам. ай хеле гӯем подвопрос шава, гӯем баҳсакӣ шава, гӯем чи маҷбурӣ кишид ба маҷбурӣ намешад. дӯстои азиз, бардори азиз, касое ки саҳмтона гузоштен, барои ҳаму модар сум ҷамъ кардем. дина бега 3000 рубле ҷамъ шуд. бародари азиз, ҳазор раҳмати аллоҳ ба ҳаматон, нафарое ки дастгирӣ карден, нафарое ки саҳмтона гузоштен, ҳазор раҳмати калон. худованд ризқтона зиёда гардону бародари азиз, умракотона дароз гардону, ризқакотона фароз гардону. ҳар ҷо сафар мекунед бародари азиз, худованд сафари сафедтон тия, сафари бехатартон тия. чӣ орзу ҳавасе дар дилҳотон дорен бародари азиз, ба ҳама орзу ҳавасҳои нектон худованд расонотону орзу ҳавасҳотон ҷомаи амал пӯшад. нафарое ки бефарзанд ҳастанд, худоя худованди карим соҳиби фарзанди солиҳу солиҳаву солим насибшон дорӣ. нафарое ки бемор ҳастанд, худоя худованди карим бемориҳошона шифои комилу оҷил ато фармоӣ. нафарое ки безан ҳастанд, худоя худованди карим соҳиби зани солиҳа гардонишонад. нафарое ки бешавҳар ҳастанд, худоя худованди карим соҳиби шавҳари солиҳ гардонишонад. нафарое ки наздикошона аз даст додагӣ ҳастанд, ба онҳо сабри ҷамил хоҳонему гузаштагиҳошона раҳмату мағфират гардонаvu, гӯрҳошона пурнур гардонаvu, рӯҳҳошона аз мо шод гардонаvu, ҷошона ҷаннатулфирдавс гардона. нафарое ки талаби илм мекунанд, ба онҳо муваффақиятҳо хоҳонем, бурдбориҳо хоҳонем, то як
кадри ояндаи то як кадри ояндаи миллати тоҷик шавад. Ба хеза мисол баъди таълими илмуш мисол ба ҷомеаи мо хизмати худша расона. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. ای فتاح بخشنده، ای فتاح بخشنده، بگشا دلی بنده تا بنده مسلمان شود، خواننده قرآن شود. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لی ولوالدی ولأستاذ ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الأحیاء منهم والأموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل برکات قاضی الحاجات برحمتک یا ارحم الراحمین. زنده باشی برادر عزیز. همتون مینداریم برادر عزیز. رحمت کلام. модари азиз, худованд падару модаратонро шифои комилу оҷил ато фармояду тезтарак сиҳату саломат шаванду дар бараки шумо рост истанду шуморо силаву панду насиҳатҳои хуб кунандтоно. Омин. Аллоҳу акбар. зинда бошем. созӣ шодибек акаи баҳром, хуш омадӣ акаҷон. шукронаи аллоҳ, шукронаи аллоҳ мекунем ки созем, саломатем. хеле беҳбуд шудем акаҷон. шукронаи аллоҳ. меҳри модар, хуш омадем. Омин. саломат бошем, саломат бошем. не ака корда набаромадам. аку аз фарду ният доруму мебинам мисол саломатим чӣ хелай, барое ки баъзе вақтҳо мисол соз метавонам бо мебинӣ ки оли гумон ки кор мекунам бо як ҷои дигаам бо дар мекунам. барои ҳамин оли ҳичи гуфта наметавонам, лекин фарду ният кардагим ки иншоаллоҳ худо хоҳа фарду корро сар мекунам. кор ҳастай, материал ҳастай, ҳамаи чӣ ҳастай. ин ҳами саломатӣ ки нестай. 22 рӯз гӯем хоб рафтем ака. фею ҳазор раҳмати калон. так, ҳазор раҳмати аллоҳ, миннатдорам. фаҳмом. акаи баҳром, худо чӣ хеле кору баракот хубай, зиндагиёт хубай? Чӣ ҳолу аҳвол дорен дар ин ғарибиё? یا الله. худо омадӣ, худо созӣ тинҷӣ барвақт омада будӣ. Ман аҳамият надодам нависондагида. Созаки тинҷаки эфира 25 минут меша сар додаги ман.
Analiz ne yaka? Analiz çi dest forum analiz? Rengin kardum. Yamu çize guftan nabura çok kardum. Çanqe yamu guyim şaroit doştum. Hamu qamisol kardum. Kolu doru giriftum. Kardum şukuruna yalo. Kheli behbud shudam. Kheli yaka. Raho kayk şoda meshida bosha. Raho akid нигоҳ кунем ки дар ҷиҳати ҳамин карантин то моҳи июлора продлит кардагиянд чӣ патена мисол регистратсия мисол накунирами чӣ намекунам мисол ҳамина продлит кардагиянд ана ҳами чирам ҳами хеле ба фикри ҳами карантин ҳами хеле мера раҳо оли номаълум кайюм мешавад оли маълум нест ҳами пандемия камтарак сус шава як камтарак паст хама чем гӯем касалира гӯем сиҳат мешидагиё зиёд шаванд баъд тагда другой результат буди даи хел результат намеша вақте ки ҳам касалӣ зиёд шававу ҳам гӯем гузаштагӣ зиёд шава и хелда намеша намекунад бисёр беҳад мардум беҳад ҷон бохтаестай хай дар ҳаққи ҳамамон дуогӯ бошем бардораи азиз дар ҳар намозотон ҳамвақт дуогӯ бошем ки худованд дар паноҳи исмати покуш нигаҳбонмон бошаву худованд худаш умри дарозмон дода боша иншоаллоҳ соғ солим бо мегардем салом алейкум тиладода добро пожаловать как вы брат всё хорошо у вас худо шумо чахчах кунен ман намози шома хонам агар калоно наоям медурам бо гап неста шумо дар намози шом шуда лака оли мо дар намози аср нашуда оли афтоб оли хеле баландайда мо ҳам гӯем аср шудагиада майлаш худованд нигаҳбонтон бошад мода шом шуд саломат бошем миннатдорем бисёр саломат бошем.
رحمت مادر شمارم خداوند یار مددوارتون باشه. تاک شما میگذرد شما 5 نفر خوش آمده برادر عزیز. رحمت کلام وارد دستگیریتون. حالا که 14 لایک زیر کنیم زنده
Так, ҳаво шумудам хунук кардай дудар. О, ҳаво мода хеле хунук кардагиай. Автовака ине ки ҳамир камтарак гарм карда ку ҳаму гармира намекард хуб мешуда. Гарм кард раҳо гӯем ҳамун барфо ов шуд, бо гашта бози хунук карда раҳо полни ях мекунад. Вале бо пага бо раҳда мери, худоя рӯзе накуна. Ҳамин саҳар биромадем чанд ҷода раҳода авария мошино задияна хеле. Фук ба фук задияна, чапа шидияна. Ин ҳамин рӯи яхо инам хеле ҳодисаҳо шудеста. Ҳама раҳ ҳама хе яхо ов шудагӣ буд, раҳ ялақас мекард, бо гашта бо ях карда. Бо пагада то пагара бо бадтар мешавад. Акӯ намедонам чанд градус хунукай, лекин хунукай. барои чӣ имсол ҳама ҷо хунук омад? Барои он ки тобистон диде чӣ хел тобистони гарм омада буд. Тобистон беҳад тобистони гарм омадагӣ буд. Барои ҳамин ин гармие ки мекуна ҳар як таyin сабаб дорад. Ҳама қадар гармии калон кунад, ҳама қадар хунукии сахт мебиёяд. Уна перор сол нигоҳ кунед бардори азиз, ина ин сол не, ӯ сол. Ӯ сол диден чӣ хеле будак? Тобистонош салқин гузаштагӣ буд, гарми бад накарда буд. Тобистони салқин гузаштагӣ буд, зимистон барф назада. Ҳамин баъзе аксарияти шаҳрҳода барфи соз назада буд. Иҷа набинед ин солам ҳамин хел мисол. Ин сол бо гарми оқа зиёд шудагӣ буд. Анаку хунукӣ анака авҷ мекунад. Так, Рустам Зиёев. Салом, ва алайкум ассалом. Сози тағоҷуни ман. Мана мегӣ ки Рустам Зиёев? ولی اتفاقی خوب گفته که اکثر شده اکثر ما در گروه اکثر ما گپ زد و چیزی ما واسط ما ویژه در بانسر نمیدونم که کالیتی کارتاگه نام در گلاسوی رو یکات گفت و همه انالیزور شده روش کردم میگه توش تا گفت همین بچه ها همه خوش میکنیم سرپسکینی برین کو لوگو جنی بچه توجیه در احتیاط بیشتر آیگینی سرپسکینی میگذارن اوتن دارم روز دیگه سرپسکینی میگذاره یک کسا او با پدر خرابون آلا دکتر خرابون یا دوستی خودیاره. سوتش بچه ما هم کلی کتابی انکاری سیشه بود. دیگه گفتن کی تمام بود. چهار پاس تمام میکنم. خیلی گرفته بود بچه من خیلی خوبه که. بعد من جلسه‌های اکام روی میکنم. بهتر نبود. اگه بچه که اون کس اگه چی در پشت میسازه بچه خود خیلی ایجاد میکشن بسیارش پیش دکتر برام. روی دکتر سوال چی داره میرسیدن. بعد من دوره اکام میفهمم گروه دبا میشینه و سریع دکتر خوبه ده یوردام میکنم میگم چی دورو دار خودت خیلی الحمدلله соз ҳама вақт соз бошед. зинда бошед дӯстои азиз. худованд бародарои азиз, бародарои ғариб шуморо ҳамеша нигаҳбон бошад. дар паноҳи исмати покаш нигаҳбонтон бошад ки ҳамеша ҳам хеле сарбаланд гардед бародарои азиз. ҳамеша ҳам хеле хонаобод гардед. ҳамеша ҳам хеле дар лаботон ханда ҳувайдо бошад бародарои азиз. гӯш кардестам. раҳмат додар, раҳмат.
چه سلام علیکم. فیور احمد جانم برای دستگیریت. таки бардора чиро клит надодем мо? бардора клитем муҳаммадҷоно. Муҳаммадҷон нолду чуба клит намепурсӣ ту? Ботир салому алайкум. Ва алайкум салом. Ботир бик. Ва алайкум салом. Хуш омадем. чиро он карам бо? خیلی اتاق اوچایی که 9 سال بودک عذاب کشیده با انسان نبردیان شد تاجی دروش نخریدیان تو پدنالت اقلا نمیگفتی در همون ویدیو این حرمو خیلی که دیگه چی میگوی چی زیست و دای دابولو سری بودک این بودک عذاب کشیده هیچ کار نکده در این حساب
نه رو افتادن نشه مادری از شما دایی جهت نکن هر یک از فکر عقیده خودش میگه که دایی چی شما دایی جهت رو افتادن نشه مادری عزیز انشاءالله همون چیزای همون دکتر گفتگی را مثال گیریم اولی همونجا شما اکم چی خیلی سلامتی سازه خیلی میدونم فکر میکنیم مثال پدر مادر شما مثال فکر میکنین به فکر نمیشوه خلاصه چی کنین اکم سوستر باشه اگر یک خیز اونشا روانش که چی کنم اپتک روا همون مزه اگر یوه بهترین میشه اگر نه یوه بعد من خیز مثال یکم جای دیگر مثال برام کوم مایلش یا که من برادرها را زنگ زنم گویم که یوان برای که در اینجا حالی برای شما دارو مثال اینجا فقط برای کودک دارو گرفتگیم نه که مالی اوی دارو رو باز زیادتر گرفتن در کاره که شما هم استفاده برین معلش مادر عزیز معلی زیغ نشه انشاءالله صحت میشه فقط همو گفتگی دکتر امیرز گفت تا چیزی گفت تا هوایی را فقط صبرداد کنین نمونشه مثال شیرینی خراو نمونشه مثال چی کنه ایخه تلفونو نه موی سرش میبرویا برای که این موی سرش میبرویا حالی این چوراش هم میبینه مادری از این برای این موی سر برووردن با سوزانزنی هست ولی فقط گویم سالم شوه فقط چه فهمونتونه همون زخم نیست شوه اوج گرفتن همون زخم نیست شوه با در این جهت یکم گرم رو افتاده نشوه میدونم برای همین گفته هستم که همون مزه که نویسوندگی کو انا همون مزه حتما خیلی در ریسپت نویسوندگی همون مزه شکیدن در کوره هو برای که وجود چه فهمونتونا ما که وقتی که رفتیم مثال کودک هم کمتر خنک خوردک با فکرم خنک هم خوردی قدر گشتیم برای همین هم نامناکی با هم ماسکه کارفو کشده امی بوغ هم خیمیشه بو به چی بله انشاءالله فقط همون گفتگی اوه بعد بازار اکمگو بازار درویا دونای کدو گیره دونای کدو با شورش نگیره دونای کدو مثال هم چیشه گیره مایلش نه وای баландравӣ накард ҳар як таимо мисол чӣ хел фаҳмонам шуморо ман ҳар як таимо мисол фикри ақидаи худмона мегем ина манам мисол мешам авридое ки ина мисол дар бораи ягон наворро тамошо мекунем баъд мехезем мисол муқобили ҳамон навор гап мезанем ки хай ҳақорати дашном меоне ки ин фикри ақидаи худма дағал ба тарзи гӯем чӣ хеле мегӣ ки ҷанг кардесам хе мисол фикри худма мегӯям ва уҷехи ягон суханои дағал нагуфтак просто гуфтак ки мисол дар ин 9 сол чӣ хел падару модарае ки мисол аҳамият надодиянд хай ман фаҳмондум навбардорро ки
иншоаллоҳ модари азиз саҳат мешавад, барое ки гуфтаг аму духтур гуфтаг ку агар ин духтуро ами духтуро эҷа ами хеланд ки мисол аму чизе ки саҳат нашава мега ки ягон чораи дига то набинем. медонам гира накунед, иншоаллоҳ модари азизамаш хуб мешавад. ҳамаш хуб мешавад модари азиз, фақат роҳ афтода нашавед, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. охи ин ҷиҳатам ҳастай модари азиз ки ҳами ай тақдир гирифта намешавад. Мисол хо доро ҳастӣ, хо нодор ҳастӣ, як сабабе мешавад, як беаҳамиятӣ мекунӣ, мисол аҳамият наметаҳӣ фарзанда ягон касалда гирифтор мешавад, мисол аҳамиятш наметаҳӣ, мисол ягон ҷоякаш дард мекунад, мисол як доруака метеша, ҳам мегӣ мисол дардш ки монд, ҳам мегӣ бачаам соз шуд. Як дақиқа. гуфтаг ку изличимай ки модари азиз даҳуму пештон модари азиз гиря накунед, як дақиқа гӯшум кунед. модари азиз як дақиқа гӯшум кунед, гиря накунед. мегӯм ки даҳуму пештон духтур гуфтаг ку беаҳамиятӣ накунед, табобатша кунед, соз мешавад. ҳамонҷода гуфтаг ку фақат табобатша кунед гуфт. медонам. ҳамаш хуб мешавад модари азиз, ягон гурам ташвиш нашавед, зиқ нашавед. Фақат эҳтиромона хоҳиш мекунем ки чизе ҳамн духтур гуфт, мисол чесноку дони каду аминора ҳамаша чӣ кунен кӯдак да тиен. майлаш майли гира накунед, ини хай ашк ҳамин хелае ки мисол ашк хубай, мисол ашк рехтан дар корае ки як камтарак дами дили одам сабук мешавад. барои ҳамин беҳуда гиря накунед модари азиз.
модари азиз, дирӯз ман айхони шумо чой хӯрдум. Дирӯз зиёфати кардагии шуморо ман хӯрдум. Ҳеҷ вақт як гапа нагӯем. барои табобати кӯдак чӣ маблағе мисол дар кор меша, модари азиз, чӣ доруву давое дар кор меша, ҳамаша чӣ мекунем, муҳайё мекунем, модари азиз. Фақат зиқ нашавем, гиря накунем. Гиря кардан ягон мушкилеро ҳалша намеёбад. Барои ҳамин хитона ба даст гирену гуфтагӯи ҳамин духтура кунед, иншоаллоҳ соз мешавад. Иншоаллоҳ. гап неста. ва барои гапи ӯ бародаро ки гуфтани ҳар яки мо и гапа метонем гӯему, некем рӯафтода нашавем, модари азиз. Тамоман дар хели гапое ки мегӯянд рӯафтода нашавем. мо инами ҳамеша мавридое ки навораи инами хайр мекунем, мепартоем, не оча мемонанд моро, не ота мемонанд, не авлод мемонанд, не хешу ақрабо мемонанд, гӯем ҳамаро ҳақорат мекунанд. Не, дар инҷа вақте ки ҳозир шумо гӯш кардед, ман дар телефони ман дар WhatsApp и гапҳоро гуфтаеста будам, дар пахши мустақим набуд. ҳамааш хуб мешавад, модари азиз. Фақат бо як бор дига хоҳиш мекунам, ҳамун гуфтагӯи ҳамун врача чӣ кунен, як бало кунен, гирен. Майлаш хуб, дар амони Аллоҳ. Худо нигаҳбонтон. خب так, Карим Юсупов, хуш омадӣ бародари азиз. ӯ тифлак бачаҳай ё духтар? Чанд солаи? Бачаи ӯ тифлак 9 солаи. хуш омадед дӯстои азиз. овози ман рафтеста бародари азиз? یا الله مهربان. Так, 5 нафари пахши мустақимда киё бошанд дар пахши мустақим?
زندگی به آرزو شیرین نبود. زندگی رو آرزو شیرین نبود. زنده باشید دوستای عزیز. Так, показать. Я вам шумо да кликем ки так, навиштаги шумо спам да меравая ки худованд шифо тиҳад ба ҷиянамон. инам як дарди худованд иншоаллоҳ ки шифо меёбад. шумо ҳаракат кунед. худованди меҳрубон шифошо метиҳад иншоаллоҳ. иншоаллоҳ. зинда бошӣ бародари азиз, раҳмати калон. иншоаллоҳ ҳаракат ки кардем, баракатша аз назди Аллоҳ мебинем. Баракатша Аллоҳ худаш метиҳад. барои ҳамин худованд одама камризқ мекунаву беризқ намемонашад. ризқ азалӣ аст. имрӯз дорӣ, фардо бо расходуш мекунӣ, бо фардои дигаш бо меёвӣ. агар инами як ҷода чорзону кунишини як касе ҳаст мебуро метиҳад дар ҳамин хона шиненим хеле ягон ҳаракате накунӣ, ягон кас ягон суме биёра метиҳад, ҳеҷ вақт не. як дирам намебиёра наметиҳад ки ма семья в Петербург ё ки Карим Юсупов майни 1000 рубла гиру худ шикамта серку ховра будалчи. Не. вақте ки ҳаракат ки кардем, шурӯи як кор кишидем, ҷӯёи як чӣ кишидем, баракатша Аллоҳ метиҳад. ҳаракат ки накардем, баракатша якҷо мебинем. барои ҳамин ризқ аз ҳар ҷониб мебиёяд. худат гӯем дарк намекунӣ ки ризқит мисол чӣ хел омадистай, аз куҷо омадистай, чӣ сабабгор мешавад. мисол ҳамин ризқ дар ту мебиёяд. лекин Аллоҳ худаш раҳмону раҳимай. Аллоҳ худаш ҳамаша бо мушкилора ҳамаша паси сар мегардонад. бародари азиз, барои ҳамин модари азиз қати суҳбат кардем на хай модарам мехенад. агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. мо фарзандо як ҷо агмон дарк кунад, агар модармон бохабар шавад, ҳатто шумо нигоҳ кунед бародари азиз ки агар модаратон просто ягон кас нагӯяд ки фарзандам хе касал шудагиай, лекин модар мефаҳмад. ҳичи не дар хоби ҳамн модар медурӯем. ҳичи не як ҷотон дарк кунад, аллакай дар ҳамн хобуш бехобӣ мекашад, гӯем бедор мешавад ки ҳамин бачаи ман, ҳамин фарзанди ман мисол як шояд ягон ҷош дарк кардагиай, шояд ягон ҳодисае рух додагиай, аллакай хабар мешавад ки ягон ҳодисае ҳаст, ягон кор чие ҳастай. барои ҳамин агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. ин модаро бародари азиз барои худшон
кам мезиям. Фақат инами ғами фарзанда мехӯрам. ғами фарзанд як ҷӯшон дар мекунад, ҳе ина табобат кардан дар кор, ин ихел шуда ғаму ғурбат мехӯранд, ина табобат кардан дар кор, ихе кардан дар кор, ухе кардан дар кор, бо ҳаҷияти шароит набоша, беҳад бо афгори бад мешаванд, баъд зиқӣ мекунанд, аксариятшон касали давлени мешаванд. барои ҳамин кӯшиш кунед модаро камтарак худтона хеле ба ғайрат гирен, камтарак дилтона пур гирен, ба ғайрат гирен, бардам гирен. Не ки шумо занако дарав хел ба қувват намегирен, худтона дарав гӯем мут мешен, дарав рӯафтода мешен, дарав ба ҳамо эҳсосот дода мешен. камтарак хел ба қувват гирифтона бо беҳтарин мешавад. ҳамин қадар ҳастанд нафарое ки не ки таълиму тарбияи хуб доданд дар кораи фарзандора, ҳастанд нафарое ки ҳамин қадар ғам мехӯранд модарои азиз, ҳастанд фарзанди фасоду беақлу бетамизе ки бо ҳамин шумои ғамхору шумое ки шири ҳалолу покиза додагиен, ҳамин шуморо миёнӣ раҳ мекунад, ай хона бехонат мекунад, сурд мекунад, мебарад як хони бепарасторонда мебарад мепартояд. вақте ки шумо ягон кор ай дастон намебиёяд, ай по пар мемонед, ягон чи гӯем ягон кор карда наметонед, ягон хӯрок пухта наметонед, аллакай шумо дар назари фарзанде ки шумо таълими тарбияи хуб надодагиашона, дар мисол кӯча, мисол дар ҷурабозӣ кардаву ҳарому фасод калон шудагиянд ва ё уже меҳри падару модара намедонанд. баъд шуморо гирифтан хеле хурда гаштагиянд, медуроянд дар иҷи ту шиштагӣ мисол лос шудагӣ хоҳӣ, дигар назаршон шуморо намегирад, назаршон шуморо намегирад, ё ба гапи занаш мекунад, ё ила лазид мекунад, ё ула лазид. фарзанде ки хуб тарбия надодӣ, мегиранд хе миёни фарзандат ам фарзанде ки зоди калонаш ки карди ба воя расондиша, ин қадар ғаму ғурбатша хӯрдӣ, ин қадар таълими тарбияш додӣ, мактаб мондиша, ин қадар пулу пайса сарф кардӣ, ана ҳамун фарзанди ҳамун таълими тарбияи хуб ки нагирифт, ҳамун фарзандат ба ҳамин гуна мекунад. ё ки чӣ кору кирдоре ки ба падару модарат кардӣ, баъд ҳамун кору кирдорта фарзандат дид, ина дониста гир ки фарзандат таъкид накунӣ, таълими тарбия натаҳӣ, пага фарзандат анаму хислати тура мегирад, пага фарзандат ана монанди ту мешавад, мехезад, бо ҳамун кору кирдоре ба падару модарат кардӣ, ҳамун кору кирдорро бо ба ту мекунад. ҳамун феълу рафторе ки кардӣ, ҳамун феълу рафтори тура мекунад. хара харгала мона меган, ёлу думуш мерезад. барои ҳамин мегӯянд ку аз зани ғар бирояд, зон ки устодаш ғар аст, хафа нашавед бародарои азиз. ин шеъра мисол не кем агар ҳамин занаке ки фасод бошад, занаке ки беақлу бетамиз бошад, занаке ки гӯем тамоман таълими тарбияро дидагӣ набоша, ҳамун фарзандша агар фарзандша ки зод таълими тарбияи хуб надод, аҳамият надод, нигоҳ накард ку фарзанд ана мехеле мешавад бародарои азиз. ҳозир аксарияти падару модарои мо беаҳамиятанд. дар ин ҳамин ғарибӣ фарзандошонро равон мекунанд, мебиёянд ғарибӣ, фақат дили ниятшон хай мефаҳмем камбуданд, дар зиндагӣ камбуданд, фақат фарзанда мегӯянд ки мисол пул равон кун. дар асл нигоҳ намекунанд ки фарзандошон дар чӣ коро машғуланд, чӣ кор мекунанд дар ин ғарибӣ, ба чӣ роҳҳо пул меёванд, ба онҳо равон мекунанд. ани асли воқеаро намефаҳманд ки қатӣ кӣ кор мекунӣ, дар куҷо ховӣ, чӣ мехӯрӣ, чӣ корода машғулӣ, қатӣ кӣ мери мебиёӣ, инҳоро намепурсанд. қатӣ кӣ рафту омад мекунӣ, инҳоро аксарияти падару модарон намепурсанд. бовар кунед бардорон, намепурсанд ки ба чӣ роҳҳо ту маблағ меёвӣ, ба мо равон мекунӣ. мешавад мавридое ки фарзандое ҳастанд ки мисол ба ягон роҳҳои фиребгарӣ, найрангарӣ маблағи калон кор мекунанд, ба оилаашон равон мекунанд. ана ҳамин аҳамият наметиҳанд ки намепурсанд ки бачааме ту чӣ кор кардӣ, ин қадар маблағи калона дар тӯли ҳамин қадар, мисол тӯли як ҳафта ё ки тӯли як мода ту ҳам қадар маблағро чӣ хел кардӣ, кор кардӣ. асли воқеаро агар фаҳманд, бачаи як хелиш омода пасред нишидагиай, бачаи ҳамсояу бародари тоҷику бародари муомини мусалмони хича
корфармонда фиребу найран кара ҳаққи вайро мехӯра бар замин қатъи вая договор мекунад бар замин, яъни ин бо қатъи соҳиби хона договориш дига хела бо бар замин аму баъзе нафарое ки кор мекунанд дар авай бар замин баъзе нафарои ҳаминора пулои коршонро наметиҳанд. ина ин гуна инсоно мешанд. вақте ки аҳамият ки надоди бародарои аз ин гуна фарзандо мешанд. ба фарзанда ки аҳамият надоди агар таълими тарбияи худат хуб боша ҳама фарзанд дар як роҳ мебарад ки ами интернета худтон дида буданд як оқи падар пайдо шудагӣ буд падару модар гӯем чи модару писар тарзи телефонӣ қатъи пулои бародароро медизиданд ба тарзи телефонӣ дида будем дар миёту ина нигоҳ кунем агар ҳам дар мо ақлу шуури ҳамун модар набоша ёки дар мо ақлу шуури ҳамун фарзанд набоша ина мехед ёки модар ҳамун фарзанда ба ҳамин роҳ бурдагиай ёки фарзанд ҳамин роҳҳоро ба ҳамун модар нишон додагиай. ин хеле мешавад. ҳастанд ози фарзандое ки таълими тарбияи хуб мегиранд дар зиндагӣ баъд ҳамин мисол ягон хатогие мекунанд мисол ягон чие меган баъзеҳошон мисол шарм медонанд ки падару модаршонро мисол гӯянд ҳамин роҳҳое ки кору кирдоре ки мекунанд айрӯи инсоф нестай гӯем айрӯи дини ислом ҳам нестай ҳаматарафа мисол ҳамун кору кирдори модаршон нестай дар ҳамин ягон ҷо туғрӣ намебиёяд наметавонанд фаҳмонанд наметавонанд ки тарафи модаршон мисол камтари хеле дағал гап зананд наметавонанд. неки ҳадиақал ҳар яктаи мо агар таълиму тарбияи хуб дошта бошем дидем ки фарқ надорад падартай амакитай боботай момотай бибитай агар диди ки ягон рафтори ноҷо мекунад агар ту донӣ калонсолӣ надорад ягон ҷои калонию хурдии хеле чӣ надорад агар ҳамун дони шинидагӣ дидагӣ кадом роҳи ростай мо бояд бародари азиз фаҳмонем мо бояд таъкид кунем гӯем ки кадом коруш дурустай кадом коруш не. баъзе нафарои мо мисол як кас мисол як нафари хурдсол насиҳатш мекунад ягон сухани хуб мегаша ҳей мега ту фисин ида имрӯз хеси гавзан шудӣ охи ҳамун фисина ту таълиму тарбия додӣ ту калонаш кардӣ ҳамун фисина ҳамун фисин хатогии тира мебина баъд ҳамун хатогии тира мега ки ҳамин хатоай накун ислоҳуш кун накун. неки мо баръакс мекунем баъд як нафар сухани ҳақиқата мерасона ҳей ту фалон ту бесмадон ту доно шудӣ ту ирӯз гапдон шудӣ охи ту ҳавая гапдон кардӣ. ҳамин бовар кунед баъзе нафарое ки ҳаромхӯрию фасодӣ мекунанду дашному ҳақоратҳои меган адабро аз ки омӯхтӣ аз беадабон ҳамин баъзе нафарои беадаб аксарияти одаморо боадаб мекунанд. ҳамин агар ақла хуб кор фармонем бародари азиз вақте ки як кас хестак ҳақорату дашном кард як нафари дигара агар ақла хуб истифода барем мо бародари азиз нигоҳ кунем ки ақла хуб истифода барем мо ҳақорату дашноми авай намекунем мисолу мо як роҳи дигаша мекунем як кас моро ҳақорат кард мо мисол хаб мекунем ҷавоби ахмақ сукут шояд мо ки хаб ки кардем шояд ҳамин гапи гуфтагиш авай шарм дора як камтарак ақлу идрокуш дар сараш биёяд. вақте ки мо сукут ки кардем дар ҷавоби ахмақ дар сукут ки кардем дига меша вақте ки ҳавай ҳа гуфту ту ҳа гуфтӣ ҳар дутон меша ба бӯи маҳа баъд ҷанг мешем баъд чӣ меша байни якдигартон бо гӯем дӯст будем душман мешем мерем. барои ин бародари азиз ақла меада фоида биёра ҳам барои морам ягон фоидае биёра. ҳадиақал чӣ кору фаъолияте мекунем бародари азиз ҳадиақал як дуои хайрмон намекунанд ҳадиақал як кас намега ки падару модари ҳамин раҳмат ёки ҳамин бародар раҳмати калон раҳмат ки фиристанд бародари азиз ҳаминуш як подошти як ҷоизаи беҳтариноша бародари азиз беҳтариноша. худованд нигаҳбони ҳаматон боша бародари азиз. ҳамеша бош бо ёди худованд ҳамеша бош бо ёди худованд ҳамеша бош бо имону бо ман. худоҳофиз бародари азиз. ман пахши мустақима қатъ мекунам. зиндаву саломат бошен. навиштанӣ бошен нависа ягон чӣ пахши мустақима ба қатъ мекунам.
Yo Alloh, ҳамҷа ду нафаре ки бошад пахши мустақим нависоне кани ягон чӣ? Худо нигаҳбонтон, бардори азиз, ман пахши мустақима қатъ мекунам.